ҳудуди 3000 нафар сокини кӯчаи дар ҳеҷ куҷо сабтином нашудаи неъмат қарабоеви ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе ба истилоҳ дар ҳаво муаллақ зиндагӣ мекунанд. онҳо мегӯянд маҳалли зисти онҳоро ки бо маҳаллаи гулботаи Душанбе ҳамшафат аст, танҳо ба хотири ҷамъоварии андозу пули обу барқ ғайрирасмӣ ба кӯчаи неъмат қарабоев ворид кардаанд. аммо дар асл манзилҳои онҳо санади сабтином надорад ва дар ҳеҷ куҷо сабтином нашудааст. ما مشکلی ما نمی که نمی چندین سال شد ما در همینجا در زندگی میکنیم نه قید میگیرن ما نه این استودیو خودم 3 تا استودیو دارم در بدر آبشت میدم که 200 سوم بتونم یک جا قید بگیرم اینجا سوم بتونم که جای یک جا قید بگیرم همه جا داو دارم یک جا قید نمیگیرن 3 استودنتی مرا. сокинони ин кӯчаи ғайрирасмӣ барои дар шиносномаашон муҳри макони зист гирифтан ба хешу таборашон дар Душанбе муроҷиат мекунанд ва ё барои муддати муайян пул пардохт мекунанд ки онҳоро дар манзилашон ба қайд бигиранд. пул медиҳанду дар дигар манзилҳо худро ба қайд мегиранд то нафақаашонро ҳатто бигиранд. мо ягон документи хеле бигем ки қайда бигиран надорем. ман як пенсионер мардакам коркини давлат ай. ягон қайди ягон ҷода нестай. ин аҷада қариб 15 сол меша зиндагӣ мекунем. дар ҳар ҷо 300 сум 200 сум дар ҳар хона метиему қайда мемонем ягон кормона буд мекунем. иҷада бе документ зиндагӣ кардестем. фарзандони ин маҳаллаи Душанбе наметавонанд бо сабтином дар манзили зисти доимиашон шаҳодатномаи таваллуд ва ё шиноснома бигиранд. адрес гулбута менависа гулбута налог меспорем свет меспорем ҳамаша мегирам ане ки хевай ягон ҷода мо вай карда наметонем ина корам даромада наметонем. масъулони ин маҳалла мегӯянд манзилҳои зисташон дар гузашта бустонсарои тобеи мақомоти идораи роҳи оҳани тоҷикистон будааст. аксаран гуррезаҳо аз минтақаи вилояти хатлон ин бустонсароҳоро харидаанд ва сабаби то имрӯз дар ягон идораи манзилӣ ҳамчун манзили зист сабтином нашудани ин маҳаллаи акнун ҳудуди 3000 сокинро мақомоти ҳукумати ноҳияи фирдавсии Душанбе низ маҳз бустонсаро сабт шудани маҳалла шарҳ медиҳанд. дарро бо пули ҳалоли худ харидем. лекин мо мутаассифона соли 97 рӯи оҳан аз ҷамъияти мо дасткашӣ кард. дигар моро дар ягон қайти ягонро нестем. ягона корманди роҳи оҳани тоҷикистон ки аз замонҳои шӯравӣ дар ин маҳалла зиндагӣ мекунад дари даҳҳо идораҳои баландпояро куфтааст ки маҳалла ва манзилҳои зисташонро расман ба қайд гиранд, аммо ҳамеша ҷавоби рад гирифтааст. люди не могут получить справку. Женщины не могут родить без волнений, без... одамон справка гирифта наметавонанд, занҳо роҳат таваллуд карда наметавонанд ба хотире ки дар зоишгоҳ справкаи қайди маҳалли зист талаб мекунанд. дар куҷо ман зиндагӣ мекунам? дар миёни осмону замин. бигзор бошад, ман рус ҳастам, ман метавонам пагоҳ аз ин ҷо равам, вале инҳо одамони шумоанд. давлат моро гӯш диҳед. ин мардуми шумо аст. вақте ман ба маҷлиси олӣ муроҷиат кардам, ба ман гуфтанд ки шумо 5-6 нафар ҳастед он ҷо. ҳатто замони тобеи роҳи оҳан будан 250-280 манзили зист ва бустонсаро буд. ҳоло боз хеле бештар шудааст. онҳо наметавонанд хонадор шаванд. шумо худатон мефаҳмед ман чӣ нақл кунам. да вы сами понимаете, что вам рассказывать, вы сами все понимаете. сокинони ин маҳалла ҳамзамон бо радиои озодӣ ба мақомоти ҳукумати ноҳияи фирдавсӣ ва шаҳрдории Душанбе низ муроҷиат карданд ки мушкили сабти номи манзилҳо ва маҳаллаашонро ба дигар мақомоти масъул расонанд ва ҳал кунанд. вале ҳоло сокинони ин маҳаллаи муаллақи Душанбе танҳо бо умед зиндагӣ доранд.